ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. дар навори имрӯза оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. шумо бошад моро бо лайк ва комментариҳои худ дастгирӣ кунед. мо бошад наворро оғоз мекунем. дӯстон, қуръони бепул барои шумо. барои қуръони бепул ба даст овардан аз ширкати шифофармо доруҳои гиёҳӣ харидорӣ кунед ва онҳо ба шумо қуръон ҳадя мекунанд. шумо метавонед ки аз ширкати шифофармо ҳама намуд доруҳои гиёҳиро бо нархи дастрас ва сифати олӣ харидорӣ кунед. доруҳо барои хароб ва фарбеҳшавӣ, барои дарди дил, дарди меъда, пастаҳо барои хунукзадагӣ ва қавӣ кардани мардонагӣ, равғани усма, хилба, равғани сиёҳдона барои ҳамаи дардҳо. худи ҳозир ба номерҳои дар экран буда занг зада доруҳои даркории худро бо нархи дастрас харидорӣ кунед ва ҳамин гуна ҳам доруҳои даркории худро дастрас мекунед ва ҳам соҳиби китоби қуръон мешавед. яке аз ситораҳои UFC Педи Пимблейд гуфт ки дар оянда бо киҳо ҷангидан мехоҳад. аён аст ки дар аввал ман бояд Боби Гринро шикаст диҳам ва баъд бо Ренато Майкано вомехӯрам. Ренато Майкано ҳозир дар рейтинг дар ҷои даҳум қарор дорад, лекин баъди муҳориба бо Бенуа Сен-Дени ӯ чанд зина ба поён фаромада метавонад. аммо ба ин нигоҳ нокарда, ман дар ҳама ҳолат бо ӯ ҷангидан мехоҳам. баъди ӯ бо Бенил Дарюш ҷангидан мехоҳам. ана баъди Дарюш бошад бо ягон ҷангвар аз топ 5 ва баъд агар ҳамаи кор хуб шавад, пас бо чемпион муҳориба гузаронидан мехоҳам, гуфтааст Пимблейд. хотиррасон мекунем ки Педи Пимблейд муҳорибаи навбатии худро рӯзи 28 июл дар турнири UFC 304 зидди Боби Грин мегузаронад. дар охирон муҳорибаи худ Пимблейд Тони Фергюсонро шикаст дода буд. якум рақами рейтинги вазни сабук UFC Арман Царукян гуфт ки бо Ислам Махачев ягон гуна душманӣ надорад. мо душман нестем, мо танҳо дар як соҳа кор мекунем. оё мо дӯст шуда метавонем ё не, ман намедонам, аммо шинос аниқ мешавем. агар масалан раваду коре рух диҳад ва ба Ислам ё ин ки Усман Нурмагомедов кӯмаки ман дар кор шавад, пас ман аниқ ба онҳо кӯмаки худро расонда метавонам. ман нисбати онҳо бадбинӣ надорам. фикр мекунам ки онҳо низ нисбати ман бадбинӣ надоранд. агар ки байни мо бадбинӣ мебуд, мо вохӯрда ин корро ҳал мекардем. ҳозир бошад танҳо муҳорибаро пеш бурда истодаем, гуфтааст Царукян. дӯстон, бояд гуфт ки чанд рӯз пеш Арман Царукян эълон карда гуфт ки муҳорибаи навбатии ӯ зидди Ислам Махачев моҳҳои октябр ё ин ки ноябр мегузарад. аммо аз тарафи худи чемпион ё ин ки ташкилот ҳоло ягон чиз гуфтагӣ нестанд ва маълум нест ки Махачев муҳорибаи навбатии худро кай ва зидди кӣ мегузаронад. инак дӯстон, чанд дақиқа пеш маросими вазнкашӣ ва муҳорибаи рӯбарӯи Лоик Раджабов ва рақиби ӯ Трей Огден баргузор гардид. Лоик вазни даркориро карда дар тарозу 70 кг 530 грамм нишон дод. ана рақиби ӯ Трей Огден бошад дар тарозу 70 кг 760 грамм нишон дод. ҳозир бошад биёед муҳорибаи рӯбарӯи онҳоро тамошо мекунем. хотиррасон мекунем ки худи муҳориба аллакай пагоҳ шаб, яъне шаби 20 ба 21 июл баргузор мегардад ва дар навори навбатӣ мо мегӯем ки соати чанд ва дар куҷо пахшу мустақими муҳорибаи онҳоро тамошо карда метавонед. барои ҳамин дар канали мо обуна шуда зангулачаро пахш кунед, то ин ки якум шуда аз ҳама хабарҳои нави ҷаҳони ММА бохабар бошед. то боздид хонободу сарбаланд бошед.